насиҳати падар ба писар. писарҷонам, аввал зикри худо кун, дуввум фарзи намози худ адо кун. бигир дасти фақиру бенаворо, тараҳум бар касони бенаво кун. агар як пора нони хайр созӣ, ба дарвешу фақиру бенаво кун. бубин ту ҳоли зори нобиноён ва бори шукри чашмони бино кун. бубинӣ гар шикаста дасту пое, ту шукри сиҳатии дасту по кун. ба дил меҳри худоро ҷой бинмой, зи дил васвоси шайтонро раҳо кун.